Салом ба ҳама, боз як бозии нави дигар барои пулкоркунӣ дар телефон ссилка барои бозӣ дар поёни видео мешавад. Дар боло персонажҳои муро нишон дисем, бо воситаи стрелкаҳо боша метавонем персонажҳоро дигар кунем. Ман ин персонажа интихоб мекунам ва инҷа ваш имя нависондагӣ, дар инҷа бояд ки номуно нависонем. Номуно нависондем ва инҷа поёниш даboша нависагӣ ки выберите вашу страну. Барое ки шаҳри дар коримона интихоб кунем, мо дар рости ҳами стрелка зер мекунем ва инҷа шаҳрҳоро нишон дисем, кадом шаҳреда ки зиндагӣ мекунем интихоб мекунем. Ман мисол Американ Самоа ҳамира интихоб мекунам ва тамом шаҳрма интихоб кунам. Поёнтар меоем ва инҷа нависондагӣ ки выберите предпочитаемый язик, яъне ба кадом забоне ки шумо мефаҳмед ин барномаро, ҳамун забони дар коритона интихоб кунед. Дар инҷа забони англисӣ ҳастай, испанӣ ҳастай, ҳиндӣ ҳастай, мандарин ҳастай, франсузский, индонезский, болгарский, португалский, германский, бангладеш ва забони русӣ ҳастай. Ман забони русиро интихоб мекунам. Поёнтар меоем ва далера интихоб мекунем. Як бори дигар далера интихоб мекунем, дуюм бор далера интихоб мекунем ва сеюм борда завершита зер мекунем. Бозиморо разрешит пурсидесай, як бори дигар разрешита зер мекунем. Тамому регистратсия кардем ва метавонем бозӣ кунему пулкор кунем. Барое ки мо бозӣ кунему пулкор кунем, дар поён играта интихоб мекунем. Бози як бори дигар моро разрешит пурсидесай, разрешита як бори дигар интихоб мекунем. Дар настройкаи телефон мо бояд ки ҳамин бозиро гирон кунем. Агар ҳамин бозиро мо гирон накунем дар настройкаи телефон, бозӣ карда наметавонем, пулкор карда наметавонем. Меёвем бозиимона ва ина бозии мо ҳамин бозиро ҷое ки интери галочка ҳамира гирон мекунем ва ина савзак мешавад. Тамом бозӣ савзак шид, бо инҷа стрелкаро зер мекунем. Меоем менюи бозида ва мо дар реклама нишон додесай, аз тарафи дасти чап ҷа нишон додесай ки таймериш рафтесай. Ждат мекунем ки ҳамин таймериш буд шавад, баъд метавонем рекламаро маҳкам кунем. Ва ина таймери рекламамон буд шид, аз тарафи дасти рост угли боло инами значокаи интихоб мекунем, рекламамон маҳкам мешавад. Тамом рекламаи мо маҳкам шид, бозии мо сар шидаг, мо дигар ҳеҷ чӣ кор намекунем. Телефонро дар ягон ҷо мемонем, телефон худаш ба таври автоматӣ ба мо танга кор мекунад ва тангаро метавонем ба пули ҳаққӣ алиш кунем. Ва чӣ хеле ки дидесед занбур дар инҷа кор кардесай ва ин занбур боша мо дар танга кор мекунам, метавонем ки тангаро ба пули ҳаққӣ алиш кунем. Поёнда бошад 4 намуди инструментуро дидесед, якумаш бошад дале, яъне ки баъди 4 дақиқа ва 20 сония раундаш буд мешавад, раунди дуюм сар мешавад. Дуюмаш бошад пулкоркунӣ моро нишон додесед. Ва ина ман $0.0016 кор кардам. Ва ин бошад 41 та занбур дорем. Дале нависондагӣ ҳамин вақташ буд шавад, як танаю дута мешавад, пулкоркунии мо зиёд мешавад. Ва инструменти охиронгӣ боша ин соат аст. Соат моро нишон додесай ки чанд дақиқа, чанд сония мо ҳамин бозиро истифода бурдасем. Аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем инҷара. Поёнда бошад витира интихоб мекунем. Ва ина ман $0.0029 кор кардам. Атлишнаро интихоб мекунем, менюи бозида меоем ва мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. Аз тарафи дасти рост угли боло инами коробкачаро интихоб мекунем ва мехонем ки дар инҷа чӣ хел пул кор карда мешавад. Награда за 5 шагов. Ва инҷа мехонем получаете биструю награду, выполняйте всего 5 простых шагов и получаете большую награду. Начата интихоб мекунем. Воспроизвести рекламу и загрузите. Агар мо ҳозир ҳамин воспроизвести рекламу нависондагӣ ҳамиро интихоб кунем, мо дар реклама нишон метавад, дар реклама бозию ки барнома ҳаста. Он бозию барномаро мо установка кунем. Агар 0.01 USDT кор мекунем, бо плюс пулкоркунии мо зиёд мешавад. Агар нахоҳем дар инҷа пулкор кардан, аз тарафи дасти рост угли боло инами крестика интихоб мекунем ва маҳкам мекунем. Инҷаро мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. Дар поён ҳамин значоке ки дидесед, ҳамин значокро интихоб мекунем. Приложение ҳастай, номи значок. Дар инҷа бошад бозию барнома ҳастай ки метавонем бозию барномаро установка кунему пулкор кунем. Поёнаш да бошад предложение задачи ҳастай. Дар инҷа метавонем бозиёро установка кунем, пулкор кунем. Ва биё якча мекушоем, мебинем кани чӣ хел бозиё ҳастай дар инҷа ва чӣ хел пулкор карда мешавад. Ҳеҷ да нашид, биё дуюмша мекушоем, кани дуюмша чӣ нишон метамода. Ва ина дар инҷарам бозӣ буда, аз тарафи дасти чап бозиёро нишон додесай, аз тарафи дасти рост боша нишон дагӣ ки дар кадом бозӣ чанд қадар пул кор карда мешавад. Метавонед дар инҷа бозиёро установка кунед, бозӣ кунед ва пулкор кунед. Аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем инҷаро ва мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. Поёнтар меоем предложение опроси ҳастай. Ва инҷа бошад мо ҳамиёро агар бикушоем, дар инҷа саволу ҷавобҳо ҳастай дар ҳамин сайтҳо. Ҳамин сайтҳо да медорем дар саволҳо ҷавоб метаҳем ва пул кор мекунем.
Поёнтар меоем бо бозию барномаҳо ҳастанд. Ҳар як бозиё ки барномаеро ки мо установка кардему 5 дақиқа истифода бурдем 2000 танга кор мекунем. Ва метавонем бозиёро установка кунем, дар инҷарам пул кор кунем. Поёнтар меоем видеои YouTube ҳастанд ва метавонем видеои YouTube-ам тамошо кунему пул кор кунем. Ҳар видеоеро ки дар YouTube мо тамошо мекунем 5 дақиқа 2000 танга кор мекунем. Биё ҳозир ман шумода нишон медиҳам ки чӣ хел задани YouTube дар ҳамин ҷа иҷро карда мешавад. Задани YouTube-а мекушоем ва инҷа муро гуфтагиаст ки нархаш 2000 танга ҳаст. Заработро интихоб мекунем. Видеоро муро YouTube дар нишон медиҳад. Видеоро тамошо мекунем. Видеоро тамошо кардем буд кардем, бо меоем дар бозимон. Ва ина чӣ хеле ки дидеси ҷое ки 2000 буд инҷа галоч кашид, ҳамин 2000 боло дар нишон доиста. Дар ин боло бошед инҷа навист ки прогресс задачи. Предложение выполнено и скоро будет начислено на ваш аккаунт. Яъне ки мо заданиеро иҷро кардем, проверкаро ки гузашт, пул дар баланси мо мегзарад. Аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем инҷара ва мегзарем ба таври дигари пул кор кунем. Дар поён ҳамин значокро интихоб мекунем, яъне реферали ном дорад номи значок. Ҳамин значокро интихоб мекунем. Дар инҷа бошад ссилкаро копировать мекунем, дӯстонмонро роҳӣ мекунем. Ҳар касе ба ссилкаи мо регистратсия кунад 10 сент кор мекунем плюс 20% дигар. Барои ссилкаро копировать кардан копировать ё ки поделитсаро зер мекунем. Ссилкаро копировать мекунем, дӯстонмонро роҳӣ мекунем, бо дӯстонмон пул бисёртар кор мекунем. Значоки сеюма интихоб мекунем. Дар ҷа бошад ҳар касе ба ссилкаи мо регистратсия кардагӣ бошад, дар ҳамин ҷа нишонаш медиҳад. Ҳозир ҳеҷ кара нишон надодесай, барое ки ман нав регистратсия кардагим, ягон кас ба ссилкаи ман регистратсия кардагӣ нестай. Аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем инҷара ва мегзарем ба таври дигари пул кор кунем. Дар поён ҳамин стрелкаро интихоб мекунем ва инҷа дар муро чанд намуди пулкоркунӣ нишон додесай. Ва ина якумаш подарок $25. Ҳаминро мекушоем ва инҷа мехонем ки чӣ хел дар инҷа пул кор кардан мешавад. Присоединитесь к потрясающему розыгрышу и зарабатывайте деньги. Чем больше друзей вы приглашаете, тем больше подписок вы получаете на розыгрыш. Инҷа бошад чанд қадаре ки ба ссилкаи мо регистратсия кардагӣ бошанд, ҳамон қадар дар инҷа пулкоркунии мо осонтар мешавад. Аз тарафи дасти чап инҷа нишон додагиаст ки 1379 нафар дар ҳамин бозӣ иштирок дорад. Ва инҷа бошад соата нишон додагиаст ки 16:04 ва ина кам 60 секундаш. Яъне баъди 16 соату 4 дақиқа ҳамин бозӣ буд мешавад. Дигар мо дар инҷа бозӣ кардан наметавонем. Барое ки дар бозии мо иштирок кунем, продолжита зер мекунем. Таблица лидеров интихоб мекунем. Дар инҷа бошад бозингарои беҳтарина нишон додесай ки якум, дуюм ва сеюм ҷора гирифтагианд. Аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем инҷара ва мегзарем ба таври дигари пул кор кунем. Вехара интихоб мекунем. Дар инҷа мо бо воситаи реферал пул кор мекунем. Агар ба ссилкаи мо 5 кас регистратсия кардагӣ бошад 10 сент кор мекунем. 10 реферал дошта бошем 15 сент кор мекунем. 20 реферал дошта бошем 20 сент кор мекунем. 50 реферал дошта бошем $1 кор мекунем. 100 реферал дошта бошем $2.5 кор мекунем. 250 реферал дошта бошем $5 кор мекунем. 500 реферал дошта бошем $10 кор мекунем. 1000 реферал дошта бошем $20 кор мекунем. Аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем инҷара ва мегзарем ба таври дигари пул кор кунем. Создатели контента интихоб мекунем. Агар шумо TikTok, Instagram, YouTube дошта бошед, шумо метавонед дар бораи ҳамин бозӣ видео кунед ва ссилкаи ҳамон видеоро копировать мекунед. Дар ҷое ки отправить URL к своему содержанию нависондагиаст, ҳамин ҷа ҳамин ссилкаи видеотонро вставид мекунед. Баъд ҳамин стрелкаро зер мекунед. Пулкоркунии шумо 20% не 50% зиёдтар мешавад. Аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем инҷара. Меоем менюи бузида ва мегзарем ба таври асосӣ, яъне пулгирӣ. Барои пуломона гирифтан аз тарафи дасти чап угли поён ними значоки кашлока интихоб мекунем. Инҷа вивести набровард. Значоки кашлока интихоб мекунем ва ина вивести нишон дод мода. Ҳамин кнопкаи вивестиро зер мекунем. Ваш баланс ва болода баланси маро нишон додесад. Баланси ман нолай, барое ки ман нав регистратсия кардам, нав бозиро сар кардам. Поёнаш даboша нишон додагиаст ки 10000 тангаш 0,01 USDT мешавад. Ва виведня сегодня и рӯз аз ҳамин бозӣ $1705 гирифтам. Бариш даboша виведня сегодня $1915 гирифтам ва аз тарафи дасти рост боша нишон додагиаст ки виведня за всё время. Аз саршави бозӣ то ҳозира ва ҳамин қадар пуле ки дар ҳамин ҷа дидасе ҳамин қадар гирифтагианд тамоми бозингаро. Поёнтар даboша нишон додагиаст ки дар кадом кашлокҳо метавонем пуломона бигирем. Пуломона метавонем дар кашлоки Payeer, Xedra, Gcash, Danacash, Advocash, PayPal, Perfect Money, IRT, Binance ва дигар кашлокҳое ки дар ҳамин ҷа дидасе метавонем пуломона бигирем. Ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.